солҳои охир саҳми ҷавонон дар рушди варзиш ва оммавигардонии он ва тарғиби тарзи ҳаётии солим дар миёни аҳли ҷомеа назаррас мебошад. Агар то соли 1991 дар мамлакат ҳамагӣ қариб 1000 иншооти варзиш фаъолият дошта бошад, пас соли 2020 шумораи онҳо ба 10220 расонида шуд. яъне шумораи иншооти варзиш дар даврони соҳиб истиқлолӣ беш аз 9 баробар зиёд гардидааст. Танҳо соли 2020 яъне соли пандемия ва шароити мушкили иқтисодиву молиявӣ барои наврасону ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар 147 иншооти варзиш бо харҷи 1 миллиарду 63 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. чуноне ки сарвари давлат дар паёми солонаи хеш иброз намуданд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон минбаъд низ ба рушди соҳаи варзиш, оммавигардонии он, ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ҷалби боз ҳам бештари ҷавонон ба ҳаёти сиёсии ҷомеа, баланд бардоштани майлу рағбати онҳо ба илмомӯзиву навоварӣ, дарёфту дастгирӣ кардани истеъдодҳои ҷавон ва бунёди инфрасохтори замонавии муҷаҳҳаз бо лавозимоти зарурӣ барои ҷавонон диққати аввалин дараҷа медиҳад. ташкил ва баргузории мунтазами мусобиқаҳо низ яке аз нақшаҳои дурнамоии соҳаи варзиш ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва оммавигардонии он ба ҳисоб меравад. дар маҷмаи варзишии тайёрии дастаҳои мунтахаби олимпии шаҳри Душанбе, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷудо байни кӯдакону наврасони солҳои таваллудашон 2004-2012 барои дарёфти ҷоми Имрон баргузор гардид. тибқи маълумот, сабқати мазкур барои аввалин бор аст ки миёни гуштингирони наврас роҳандозӣ шуд. мусобиқа ба ҷуз дастаҳои мухталифи шаҳри Душанбе, инчунин дастаҳо аз тамоми минтақаҳои ҷумҳуриямонро ҷамъ овард. иттилоъ дода шуд ки мусобиқа бо мақсади баланд бардоштани маҳорати варзишгарони наврас, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстии онон ва ҳамзамон дарёфт намудани чеҳраҳои нави ҷудо гузаронида шуд. беҳтарин варзишгарон ба марҳилаи ниҳоии мусобиқот роҳ ёфта дар ҳамоишҳои дастаҷамъӣ омодагиҳои хешро идома медиҳанд. ҳадаф аз гузарондани чорабинӣ муайян намудани варзишгарони беҳтарин байни наврасон ва сафарбар кардани онҳо дар мусобиқоти берун аз кишвар. дар чорабинии имрӯза зиёда аз 700 варзишгар иштирок доранд. мусобиқа аз рӯи қоидаҳои ҷудои байналмилалӣ, федератсияи ҷудои байналмилалӣ баргузор гузашта шудааст. сол ба сол ин намуди гуштини ҷопонӣ дар кишварамон рушду номӯи тоза мегирад. албатта ба ин дастоварҳои беназири ҷудокорони ватанӣ боис шудааст. илова бар ин, иштироки хурдсолон низ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта хуб арзёбӣ мегардад. яке аз иштирокчии фаъоли мусобиқаи мазкур Имрон Додоматов мебошад. мавсуф тӯли 2 сол аст ки ба машқу тамрини ҷудо машғул аст. дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ қувваашро на танҳо дар мусобиқаи дохил, балки дар сабқати барунмарзӣ санҷида муваффақ шудааст. далели ин гуфтаҳо метавонад мусобиқаҳои байналмилалии кишварҳои Беларус ва Ӯзбекистон бошад. ман дар давлати Беларусия соли 2019 6 рақибро мағлуб кардам ва сазовари ҷои сеюм шудам. дар Бухоро, Ӯзбекистон соли 2019 ман 3 рақибро мағлуб кардам ва сазовари ҷои дуюм шудам. дар ин мусобиқа ман сазовари ҷои аввал шудам ва 5 рақибро мағлуб кардам. кӯшиш мекунем зиёда кунем ҳамчунин мусобиқотро, фақат зиёда кунему саҳми худро ҳамчун як фарзонаи миллати тоҷик гузорем барои рушду равнақи варзиши тоҷик, барои рушду равнақи ҷудои тоҷик, ҷудои кӯдакона ҳаракат мекунем, саҳм гузорем, саҳмгузор бошем, дар канор набошем, дар як тараф набошему ҳаракат мекунем ки дар ҳамин самти рушду равнақи ҷудои тоҷик саҳмгузор бошем. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ варзишгарон аз шаҳри Душанбе нисбат ба дигарон қобилияти хуби паҳлавонӣ манзур карданд. алалхусус дар иҷрои усулҳои маъмулии гуштини ҷудо тафовути бештар доштанд. Муҳиддин Асадуллоев дар риштаи гуштини ҷудо таҷрибадор аст, зеро ӯ борҳо дар мусобиқаҳои хурду калон ба натиҷаҳои назаррас ноил шудааст. ногуфта намонад ки Муҳиддин нозикиҳои гуштини ҷудоро аз мураббии ҷавон Иззат Худоев омӯхтааст. номбурда дар мусобиқаи зикр гардида дар вазни 60 килограмм мубориза бурда аз ҳама пештар шаҳди пирӯзиро чашид. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки ҷоми Имрон баргузор шуда буд ки ман дар он ҷо
тазора ҷои аввал шудам. Хусандона барои нишон додани техникаи беҳтарин диплом додам. дигар шогирдони мураббӣ Иззат Худоиев дар мусобиқаи мазкур ба натиҷаҳои назаррас даст ёфтанд. ман дар оянда мехоҳам ки дар олимпиада иштирок карда сазовор ҷои аввал гардам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. шогирдони беҳтарини ман ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ сазовору ҷои намоён гаштагиянд абдуҷалилов аминҷон аст ки дар вазни 66 килограмм чемпиони ҷумҳурия шудагиаст ва асадуллоев муҳиддин аст дар вазни 60 кило, қутбуддинов лоиқ аст ки дар вазни 46 кило чемпиони ҷумҳуриявӣ аст. худоев абубакр аст дар вазни 30 килограмм чемпиони ҷумҳуриявӣ шудааст ва зиёда аз 17-18 нафар ҳастанд ки имрӯз дар ин мусобиқа баромад мекунанд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ шогирдони мураббӣ абдураҳмон абдуллоев низ хуб гуштин гирифтанд. ногуфта намонад ки абдураҳмон абдуллоев гуштини ҷудоро дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 шаҳри Душанбе роҳандозӣ кардааст. ном бурда ба ҷоз гуштини ҷудо наврасонро ба маҳфилҳои гуштини самбо ва гуштини миллӣ низ фаро гирифтааст. дар гуштини ҷудо машқ мекунам. 6 та якум дорам, 1 та сеюм дорам, 1 та дуюм дорам. ман дар ин мусобиқа ҷои сеюм гирифтам, дар оянда ҷои якум мегирам. дар мусобиқаи мазкур як даста аз шаҳри Ҳисор низ ширкат варзид. дастаро дар ҳайати 13 нафар мураббии ҷавон Зуҳур Толибов омода кардааст. ба иқрори мураббӣ Зуҳур Толибов таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба гуштини ҷудо дар шаҳри Ҳисор зиёд аст. ном бурда дар омода кардани ҷудокорони лайуқадманд муваффақ шудааст. масалан шогирдонаш борҳо дар мусобиқаҳои гуногун аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштаанд. нукта намонад ки Зуҳур Толибов машқро аз гуштини миллӣ оғоз кардаву борҳо дар майдони мардони майдондорон ба комёбиҳои баланд ноил шудааст. ҳамин аст ки вай дар баробари омӯзонидани қоидаи ҷудо инчунин дастпарваронашро ба нозикиҳои гуштини миллии суннатии гуштингирӣ низ омода мекунад. ҳамин аст ӯ ба сабқати ҷумҳуриявӣ беҳтаринҳоро сафарбар кардааст. яке аз шогирди муваффақи мураббӣ Ҷаҳонгир Ниёзов аст. ҷаҳонгир ҳам дар мусобиқаи мазкур устодашро ноумед насохту дар вазни худ хуб гуштин гирифт. ин аз он шаҳодат медиҳад ки машғулияти машқварзӣ дар шаҳри Ҳисор хуб ба роҳ монда шудааст. ман дар оянда мехоҳам ки мисли Расул Боқиев чемпиони ҷаҳон шавам ва дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам. холмаҳмад Пиров ҳам зери роҳбарии мураббӣ Зуҳур Толибов машқ мекунад. аз фаъолияти варзишгариаш беш аз 1 сол сипарӣ шудааст, аммо дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ имкон пайдо кард то дар чандин мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ноҳиявӣ фаъолона ширкат варзад. чун иродаи қавӣ дошту аз усулҳои гуштини ҷудо бохабар буд, устодаш ӯро ба ҳайати дастаи Ҳисор шомил намуд. аз ин бармеояд ки Холмаҳмад барои аввалин бор қувваашро дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта санҷид. мавсуф дар вазни худ бар 5 ҳариф мубориза бурд. гарчанде дар мусобиқаи мазкур нахустин бор қувваозмоӣ карда бошад ҳам, лек худро гум накард ва дар ҳар як давр усулҳои гуштинро моҳирона истифода кард ва ба ин тарз яке аз беҳтарин варзишгари мусобиқаи ҷумҳуриявӣ эътироф шуд. дар вазни 35 килограмм 5 нафарро шикаст додам, вале ҷои дуюмро гирифтам. кӯшиш мекунам дар оянда ҷои аввалро гирам. ман роҳ афтода нестам. ҳамчунин аз шаҳри Ҳисор дигар паҳлавонон Бенёмин Шарипов, Назаров ва Халилов ба сафи ҷоизадорон шомил шуданд. 3 нафарро мағлуб карда ба даври финалӣ роҳат гирифтам ва ин Халилов Муродалӣ аст. мо дар як толор машқу тамрин мекунем ва ӯ усулҳои маро медонад. ман дар ин мусобиқа 4 нафарро мағлуб кардам ва ба даври финалӣ роҳат гирифтам. ман бо даври рақобати ман бо Назаров Абдулҳай мебошад ки мо дар як толори варзишӣ тамрин мекунем. ман мехоҳам ки аз ӯ пурзуртар ва боқувваттар бароям, чунки усулҳои маро медонад он. ман дар оянда мехоҳам ки мисли Хоҷатзода Беҳрӯз ва парчамбардори ватанамон бошам.
дар натиҷа ба 10 шогирди мураббӣ Зуҳур Толибов муяссар шуд то ба гирифтани медалҳои гуногун шарафёб гарданд. من در شهر ایسار مشق و تمرین میکنم. من در مسابقه 7 کسلا شکست دادم و سزاوار جای نمایان شدم. варзишгарони ноҳияи Нуробод бори аввал аз ин намуди варзиш дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд. тавре маълум гардид, аллакай ҷудо дар минтақаи кишвар низ дар сатҳи зарурӣ баромада шудааст ва мураббиёни касбӣ кӯшиш мекунанд насли наврас нозикиҳои ҷудоро аз худ намуда дар чунин сабқатҳо қувватсанҷӣ кунанд. طول 4 سال است که در مکتب ورزشی ناحیه نوروباد به حیث مربی گوشتین ژودو کار و فعالیت دارم. خوشبختانه اولین سال است که من در سطح جمهوری با دسته‌ام اشتراک میکنم. بعد همراهی 15 نفر ورزشگر اشتراک مینمایم. عین حال 6 نفر آنها در مسابقه اشتراک دارند، 7 نفر دیگرش آمادگی دیدگی که در مسابقه جمهوریوی اشتراک نمایند. من رحمان یونس طول 4 سال است که در ناحیه نوروباد مشق میکنم. من میخواهم که چمپیون شوم. ба гуштини ҷудо духтарон ҳам таваҷҷӯҳи зиёд доранд. яке аз бонуи варзишкори фаъоли ин ришта шоҳида қаландарова мебошад. мавсуф дар мусобиқа масъулияти вазнинро бар дӯш дошт, зеро ба аъзои ҳакамон шомил буда ба нерӯсанҷии наврасон баҳогузорӣ мекард. ёдовар мешавем ки шоҳида машқи гуштинро дар мактаб интернати тамоили варзишӣ ба номи Иброҳим Ҳасанови шаҳри Душанбе омӯхт. ӯ ғолиби чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ ва осиёӣ мебошад. шогирдони ман хоҷаева Омина ва ҷалолова Марьям ки ҷалолова Марьям дар вазни 30 килограмм ҷои сеюмро иштиғол кард ва хоҷаева Омина дар вазни 35 килограмм ҷои дуюмро иштиғол кард. ман хеле хурсанд ҳастам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон духтарон ҳам дар ин намуди гуштини ҷудо яъне бисёртар шуда истоданд, машқу тамрин карда истоданд. من گوشتین جودو را خیلی دوست می‌دارم و می‌خواهم که مثل استادم قلندر و شاهیده گوشتینگیری بهترین شوم. من در گوشتینگی جودو 2 ماه شده است که مشق می‌کنم. من در این گوشتینگی جودو 2 تا مدال برنجی دارم. дар толори варзиши спитамини ноҳияи Варзоб қоидаи гӯштинро ба наврасон устодони варзиш Акбаршо Одинаев ва Ҷамшед Қурбонов меомӯзонанд. дар толор духтарон ҳам тамрин мегиранд. яке аз онҳо Райҳона Розиқзода мебошад. мавсуф ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бо тайёрӣ хуб омадааст. дар сабқа дар вазни хеш қобилияти хуби паҳлавонӣ манзур карду беҳтарин шуд. طول 2 سال می‌شود که در تالار ورزشی سپتامبر ناحیه ورزاب مشق می‌کنم. مربیم قربانوف جمشید میباشد. من امروز به اینجا آمده سزاوار جای نمایان گشتم. اولین رقیب من این بود که من آن را با پرتافت حلال مغلوب کردم. در فینال با دوم رقیبم بودم که آن را هم با پرتافت پان مغلوب کردم. من می‌خواهم تاجیکستان را در دیگر دولت‌ها معرفی نمایم. дар мусобиқа ноҳияи Варзобро дастпарварони толори Сомон, Спитамен ва Хайр намояндагӣ карданд. аллакай нави варзиш дар ноҳияи мазкур доман паҳн намудаасту дастпарварони ҷудо иштирокчии фаъоли мусобиқоти ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ гаштанд. дар толори варзиши Сомон ба варзишгарон гӯштини ҷудо ва ҳам гӯштини миллӣ омӯзонида мешавад. нозикиҳои гӯштинро мураббии ҷавон Шоҳрух Турсунзода меомӯзонад. طول 7 سال می‌شود که در ناحیه ورزاب در تالار ورزشی خیر مشق می‌کنم. من 25 تا مدال دارم. 5 تاش یکم، 15 تاش دوم، 5 تا دیگرش سوم. من در این مسابقه دو حریف داشتم. هر دی آنها را مغلوب کردم. کوشش می‌کنم که جای اول را گیرم. در مسابقه تالار و سامان اشتراک کردم. باز در کلاب و غیره ها مسابقه کردم. من همگی 11 تا مدال دارم. مدالای من 5 تایش یکم است، 4 تایش دوم سوم باشد.
меҳрона маҳмадзода дар риштаи гуштин таҷрибадор аст. ӯ машқро аз мураббӣ ҳасан носиров омӯхтааст. нозикиҳои гуштинро дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти умумии рақами 36 мегузаронад. пас аз оне ки меҳрона дар мусобиқаҳои хурду калон ба натиҷаҳои назаррас ноил гашт, эҳтирому эътибораш дар байни ҳамдастаҳояш зиёд шуд. онҳо аз он ифтихор мекарданд ки меҳрона дар майдони паҳлавонӣ бар муқобили писарон наҳаросида дастболо мегардад. албатта дар мусобиқа оид ба гуштини ҷудо мақоми аввалро ишғол намудан кори ниҳоят мушкил буд ва варзишгарон ин душвориро дар шумораи зиёди довталабони ҳар як вазн мепиндоштанд ва ҳар як иштирокчӣ орзуи чашидани музаффариятро дар мусобиқаҳои берун аз марзи ватан дошт. зиёда аз 30 медал дорам ва бисёр медалҳои ман бошад ҷои аввал мебошад ва ман бисёртар дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии шаҳрӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал мешавам. тӯли 4 сол мешавад ки бо ҳамроҳии устодам қодиров шарифҷон тамрин мекунам ва ман аз ноҳияи восе мебошам. ман тӯли ин қадар соле мешавад аз хурдиам ки дар ин гуштини ҷудо рақобат кардаам. ҳама ино ба писарон мебошад. хушбахтона дар ин мусобиқаи ҷоми дарёфти имрон бо духтарон рақобат мекунам. ман низ дар шаҳри бухоро бо имрон рафта дар бо писарон рақобат карда сазовори ҷои аввал гаштам ва ман мехоҳам низ дар чемпионатҳои ҷаҳон ва олимпиада сазовори ҷои аввал гардам. ман айни ҳол дар вилояти мухтори кӯҳистон машқ тамрин карда истодаам ва ман мехоҳам дар мухтори кӯҳистони бадахшон инчунин гӯштинҳо бисёр шаванд. ҳунарнамои волои ҷудокорони маъруфи тоҷик боис гардид ки гӯштини ҷудо дар шароити кунунӣ дар ҷумҳуриямон шакли оммавиро касб намояд. албатта сухан дар мавзӯи таваҷҷӯҳи бештар доштани наврасону ҷавонон меравад ки омӯзонидани нозикиҳои он дар тамоми минтақаҳои мухталифи кишварамон роҳандозӣ карда шуд. гӯштини ҷудо ки намуди олимпӣ аст, барои варзишгар на фақат донистани сабку усулҳои хоси он кифоягӣ мекунад, балки омӯхтани дигар хусусиятҳоро низ тақозо дорад, чунки ин нави гӯштин дар баробари пешравиаш ба худ қоидаи навро гирифт. аз ин рӯ омӯхтани он на фақат барои варзишгар, балки ба доварон низ шарт аст, чунки надонистани қавоиди пурраи гӯштин метавонад ба нофаҳмиҳо орад. вобаста ба ин дар бозиҳои олимпӣ варзишгарон аз рӯи низомномаи нав қувваозмоӣ карданд. аз ин лиҳоз кумитаи миллии олимпиро лозим омад то барои такмил додани малакаву маҳорати мураббиёни тоҷик машғулиятҳои ҳамбастагиро бо даъвати мутахассисони хориҷӣ ташкил намояд. бо дар назардошти ин зарурати баргузор намудани мусобиқаҳои байналмилалӣ дар тоҷикистон ба миён омад. устоди ман давид габаидзе аст. ман мехоҳам ки дар оянда чемпиони олимпӣ шавам ва парчами миллии маҳбубамро ба баланд бардорам. ман таҳти роҳбарии сарбеддин обидов машқу тармим мекунам ва ман дар ин мусобиқа ҷои сеюм шудам ва ман роҳафтода нестам. бисёртар машқ мекунам то ин ки ҷои якумро бигирам. дар ҳақиқат мураббӣ дар фаъолияти мактаби варзишӣ шахси асосӣ мебошад. кори мураббӣ бо ихтисос барои рушди ҳама гуна намуди варзиш ҳаётан муҳим аст. мураббие ки дар мактаби варзишӣ кор мекунад, дар муайянкунӣ, асоснокунӣ ва инкишоф додани варзишгароне ки баъдтар дар натиҷаи шуғли дурударози варзишӣ ба комёбӣ ноил мешаванд, нақши муҳим мебозад. ҳамин аст ки кумитаи миллии олимпиро зарурат пеш омад то дар такмили дараҷаи тахассусии мураббиёну доварон курсҳои бозомӯзиро пиёда намоянд. мураббии шаҳри турсунзода имрӯз ба мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷоми имрон 4 нафар шогирдони худамро овардам ки мо умед дорем онҳо ҷои умедбахшро мегиранд. дар шаҳри турсунзода зудо як инкишофи хуб ёфтааст. яке аз зудочиёни номдори мо сарваров абдушукур мебошад ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд. ин мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷоми имрон ба таҷрибаи варзишгарон яъне фоидаи калон дорад. мо умед дорем ки дар оянда боз ҳамин хел мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ зиёдтар шавад ки варзишгарони мо иштирок карда таҷрибаи худро васеъ кунанд. мусобиқаи мазкур дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор шуда, ҳар яки иштирокдорон саъй намуданд то баҳри фатҳи қуллаи мақсуд маҳорату малакаи хешро ба тамом сарф намоянду сазовори мақомҳои ифтихорӣ гарданд. ба ғолибону ҷоизадорон бошад, аз тарафи кумитаи тадорукот медалу диплом ва либосҳои варзишӣ супорида шуд.